салому алайкум дӯстон. Дар ҳолате ки каналҳо удалид мешаванд ё ягон кас удалид мекунад бародаро, чӣ хел каналҳоро запис карда сахранӣ кунем бародаро. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. чӣ мекунем бародаро? медроем меню, настройки антенна. инҷа агар код бугад 4 0 мезанем. настройки антенна медроем. спутника интихоб мекунем. экспресс AM22053. агар тоҷикистоно таркиб боша экспресс AM53 да меонем, 53 градуса. спутника интихоб мекунем. пользователь Q диапазон 9750-10600 боша. хоб дальши чо мекунем бародаро? кнопкаи кабута як бор меҷиқем. iPult кнопкаи кабута як бор меҷиқем. таҳта тип сканирования, слепой тип грамматики фта мекунем. тагнаша слепой сканирования оке мекунем бародаро. охир бародаро запис карда автоматики худаш мебарора то охира ки рафт сахранида да нет мега даш мекуни сахранид меша. ҳозир мунтазир мешем то 100% шидана. вадо канал ӯзбекистоное ки платный буд бесплатный шидагия. ҳозир запис карда ба шумо нишон медиҳам. тоҷикистоно баромад. фазон баромад. баъдо сахранид да нет мега да мекунем. оке қатъи. акай каналро мебараем. мебардаро ҳамаш баромад. каналҳои тоҷикистон, Туркиё, ҳарди ҷемо бироманд, тоҷикиён бироманд. ин буд чӣ гуна сахранӣ кардани каналҳо. боқӣ дар панел алоҳ бошен.